баъзе аз духтарҳо худашон гап мепартоянд. Очаҷон, очаҷон, лабай бачаҷон. рости гап ман омода барои кор рафтам. фақат дуои шумо намерасад. ҳо бачаҷон, худованд барори кортона битияву дар кӯчаҳо эҳтиёт бошем, ба духтарои бегона гап напартоӣ бо. очаҷон, охир дар ин замона ку баъзе аз духтарҳо худашон гап мепартоянд, на ин ки мо. бачам, дар ҳар давру замон зулайхоҳо бисёранд, вале ту монанди юсуф бош.